Sayod Itrek Yakkan misrai sarguzashti ishqi may Ki da hayot oshiqish budum Hoziram oshiqish hastam Va hamesha memونم Sabtyovoz аз студияи Шаҳром медиа. Да ҳаёт ошиқит будам ти ягона ишқи май кай вақте ман медидум тақати дига одами месӯзум дарун ба дарун хуни ман ба ҷӯш меомад ҳар вақте ман ёд мекардам корот пеши рӯ меомад сарпарым вайрон мешава мегум ай ти қасд бигирам дарун ба дарун месӯзум не ки ман қасдам мегирам барои ки ман дӯст медорам и дил иҷозат наметад дишам бепурӣ духтара и дил аҳмият наметад и дил фақат ба ёди ту шабу рӯзи дод мезана и нолаи дили мара саргузашам намедона шабу рӯз фақат медорам фақат да фикри тиям и дили ма ти кашидест бо фақат ба ёди тиям да дили ма фақат ғам ай не ки ма одат мекунам ба ҳар як гапи гуфтагӣ рӯз ба рӯз ма сабр мекунам то рӯзе ки хатоги хита буфаҳмӣ саргузашам без фикр ки чӣ ба ти қа бераҳмӣ ҳоли мара намебинӣ овозома намешнавӣ мегуфтӣ ки дӯст медорам чӣ ба сироғ намекунӣ фақат месӯзум ай дурӣ фақат ба ёди тиям то рӯзе ки занг назанӣ бидон интизори тиям мара мегам дилта бикану парвои ту надора шаб то саҳар нигаҳдори ӯ бароҳат хов дора агар ки дӯстит медошт шактои қавақ занг зада буд заёд бас кун ошиқита ай аввал ошиқит набуд хаб кунена мада басай майнаи сарам да ҷӯшад ма амира фаҳмидам ки саргузашам зангам назад иқа рӯз тоқат кардам ма барое ки ман дӯст медоштам имрӯз тоқати ма тохши чӣ ба бовараш ма доштам да ҳаёт бовар намекунам ягон хели одамода агар ки чӣ гапе биган месупорем ишқидода саргузашти ишқам бугӯ чӣ ба ту кора кардӣ ҳақиқатам мегуфтӣ ӯ иқа азоб намедодӣ иқа ма азоб кашидам чашмои ма хумориши дидани чеҳраи ба зебу дӯже ма давом кашид ахирон бор мегум баргард биё ҳози тарафам биё охи якҷояшем бигардам ай раҳи бадам раҳи хатора қабидам бидон заёби ту ай то охира дӯст медорам и дил да фарёди ту ай саргузашти ишқам гугӯ чӣ ба ҷи доги ту гадӣ мегуфтӣ ки дӯст медорам чӣ ба умедам кадӣ қасам хӯрдӣ дӯст медорам қасамои ту ки ҷоши кентои барам мегуфтанд саргузашти ту ки ҷоши рӯз ба рӯз да фикри туям и ғами ма кам намеша ҳар вақте ма ёд мекардам дар дилам мезадӣ неша бо мане ки дӯст медорам баъди гапҳои сахти кори ту фақат зузондан ай аввал бади ёдату майли месӯзам ай ғаму да дига кас ту ҳайф мешавад агар аллоҳ розӣ боша оянда ай саёд мешавад